дар WhatsApp SMS-ҳои удалишударо чӣ хел ёбем? Ва чӣ хел чате ки бо ягон кас гап мезанем ҳамонро копировать карда ба худамон гирем? Дар канал подписатсия карда видеоро то охир тамошо кунед. Ба даруни WhatsApp медароем, боло се хатак ҳастаи ҳамуда меҷиқем. Баъдан дар настройка меҷиқем. каме поён мекунем, чати ҳастаи ҳамин чат да медароем. боз каме поён мекунем, дар история чат медароем аз ҳама охиронгишта. баъдан экспорт чата медароем. дар ҷа ба мо пешниҳод мекунад ки аз кадом одама мехоҳӣ SMS-оша возврат кунӣ ё SMS-оша копировать карда гирӣ. то чизе ки гап задагӣ аз аввале ки WhatsApp шудагӣ то ҳозира метавонӣ копировать карда дар ягон ҷо сохранид кунӣ. болои номери ҳама одам меҷиқем. дар ин ҷа добавить файл меҷиқем. каме интизор мешавем. мода пешниҳод мекунад ки ягон WhatsApp биё равонаш кунем. метавонем ки дигар WhatsApp монда ё дар телефони ягон шиносмон ҳамира партоем. метавонем ки барои худамон як WhatsApp дигар кушоем ва ҳами SMS ё чата дар ҳама WhatsApp партоем. ҳозир даяташ медароем. интихоб мекунем ҳама одама. дар болош меҷиқем. добавить файл мекунем. ҳамин кнопкаро меҷиқем. ҷа интизор мешавад ки ҳамин чати мо скачат шавад. скачат шид дар болош меҷиқем. дар ин ҷа ба мо мегӯяд ки ягон чиз хати кушоен ҳамира. ҳамин папкаи извиличита меҷиқем. ин ҷа ҳамида меҷиқем. мисол ягон папкада мегирем. мисол ман звукда мегирем дар папкаи звук. дар болои ҳамин папка меҷиқем. дар ҳамин ҷа извиличит мекунем. ҳамин папкаи охиронгӣ медароем. нема чӣ SMS рӯй кардам вай чӣ SMS ба ман равон кардааст. ҳамаш ҳамин ҷа ҳастанд. ҳатто суратҳое ки партофтагием ҳамаш ҳастанд. ҳозир дар як чатш медарем. нигоҳ кунед ҳама чатҳо ҳастанд. вақт, соат ҳамаш ҳастанд. мо метавонем ки аз ҳамин ҷо истифода барем. телефонҳое ҳастанд ки ҳамира мезананд намеброяд. чӣ бояд кард? WhatsApp ба худаш хранилиши дорад. мисол ҳар чизе ки мо менависем гапҳои моро сохранид мекунад. ҳамин аз як хел одамо куштагӣ ҳастанд. гирён нестанд. вақте ки гирён набошад гапҳои моро сохранид намекунад. барои ира гирён кардан куҷо даромадан дар кор? видеоро то охир тамошо кунед. боз дар настройки WhatsApp медароем. дар чати медароем. каме поён мекунем ва дар резервни копия чатао медароем. нигоҳ кунед дар ин ҷа аймо хомӯш ай. ҳамида медароем. ҳамира выключит мекунем. ежедневно ҳар рӯз ҳамин гапҳои моро сохранид кунад. дар якумгиш нигоҳ кунед аккаунт Google. мо бояд ягон поштаро интихоб кунем ки ҳамин чизе ки мо менависем дар ҳамин ҷа сохранид шавад. ҳатто удалит кунем. поштамонро интихоб карда дар болош меҷиқем. ва инҷа продолжать мекунем. тамом сохранид мешавад. ҳамин қадар. баъд ин ҳар як чизе ки мо менависем дар ҳамин Google сохранид мешавад ва кай ки хоҳем метавонем возврат кунем. ҳатто ҳолате мешавад ки телефонро гум мекунем ва телефони нав мехарем. метавонем ки ба воситаи ҳамин Google чӣ SMS ки мо навиштем дар дигар телефон ёбем. видео ба шумо маъқул шуда бошад подписатсияро фаромӯш накунед ва видеои дигари моро интизор шавед.